Ха, ҳамрӯзе ки ҳамун дизӣ шида, ин да ҳами да ҳамиҷа набуда, да ҳамун Колхозобод буда. Ба омада ина ай хона, ба рӯзи дигарша вай гуфта, ки ҳамин одам қатим буд. Омадан ай хона, дар хона нава биткунӣ омада буд ай кор. Омадан, гирифтан, бировардан, гуфтанд, ки паспортша биёр. Гуфтам: «Паспортша чӣ кор мекунӣ?» Гуфтам: «Ина живой ш ҳаста». Ба гирифтан, бироварданаш. Гуфтам: «Гиҷо мебараш, гиҷо мебареш?» Гуфт, ки ҳозир ман қатъин суҳбат мекунем. Гуфт: «Якам таркура суҳбат мекунем». Гуфт: «Мегардем, меёремаш». Бурданаш, 3 рӯз наоварданаш, 2 рӯз наоварданаш. Ман бурмадам хусурма, гуфтам, ки ҳами хешида мегӯянд, ки дизӣ кара. И хусурум гуфт: «Дизӣ кара боша, бирава, бишина», гуфт. Баъд ин гуфт: «Нара ҳиҷо ба сарша». Ман хестм, рафтам, хестм, рафтам, гуфтам, ки чӣ гап шида, ки мисол шавҳари мана иҷа даъват кардян, омадян, моро ягон чӣ нагуфтанд. Ба гуфтанд, ки хамхе дизӣ карда, гов дизида, барои ҳамиқа ба ҳами чи дизӣ овардиян маҳкам. Аиҷа баъд чӣ бурданаш Ленинский район, да иҷа дайровуш накардам. Бо омадам пеши хисрам, гиря кардам, ки хамхе кардиян, дизидан, ба нумш кардиян. Ба мехезем, хай, Ленинский район мерем. Индам хисрам розӣ нашид, гуфт, ки дизӣ карда боша, бишина, гуфт. Баъде ки ҳамаро тафтиш кардем, бировардем, ҳамун шаве ки дизӣ шида, ин телефонош ай чӣ мебироя, Колхозобод мебироя. Да ҳамун дизӣ, ҳамун шаб ин да иҷа набуда. Қати худам ба телефон гап мезана, қати мантиёр гап мезана. Мантиёра мега, ки биё, светома соз ку, ман нестам дар қишлоқ. Хай, ба мантиёр мега, ки худат ки нестӣ, намеом, оли омадӣ, ба меом, мега. Бай ки Абдураҳмон меоя, баъд мантиёра меёра, ба саҳариша ба светора соз мекунад. Номи насабтон чи? Давлатова Бибирозия.